вохӯрии дастаҳои Истарафшани шаҳри Истарафшан ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ё ба истилоҳи дигар Дербии Суғд дар даври панҷуми чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан баргузор шуд. Баъди сипарӣ шудани 9 дақиқаи вохӯрӣ, соҳибони майдон аз як имконияти мусоиди голзанӣ истифода бурда ҳисобро кушоданд. Тӯбро ба дарвозаи Хуҷанд бозингари рақами 10 тими Истарафшан Илҳом Баротов зад. дар қисми аввали дидор футболбозони дастаи Истарафшан малакаи маҳорати зиёд нишон доданд ва якчанд имконияти дигари голзаниро хуб истифода бурда натавонистанд. баъди дастуру машварати Рустам Хоҷаев дар қисми дуюми дидор футболбозони тими Хуҷанд тарзи бозии худро дигар намуда барои ғалаба талош карданд. дар дақиқаи 66-уми дидор бозингари рақами 11 дастаи Хуҷанд Амирҷон Сафаров ҳисобро баробар кард. дар дақиқаи 78-уми вохӯрӣ соҳибони майдон дар назди дарвозаи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ва довари марказии бозӣ Саёд Зайниддинов зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. зарбаи ҷаримавиро бозингари рақами 14 дастаи Хуҷанд Ойбек Абдуғаффоров бехатоб ба нишон расонида ғалабаи дастаашро таъмин кард. дар даври шашуми чемпионати мазкур санаи 20 июн дастаи Хуҷанд бо Файзқанди ноҳияи Восе ва тими Истарафшан бо дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар сафар вомехӯранд. Дербии Суғд мо аввал медонистем ки бозӣ ҳами хеле мушкил мегузарад ва лекин ба ин чизо омода доштем ва медонистем ки ҳами хел мешавад, лекин намедонам ба чӣ сабаб бозингаро дар қисми аввал бисёр ба хатогӣ роҳ доданд ва он чизое ки мо талаб мекардем дар қисми аввал иҷро накарданд. аз ҳамин сабаб дастаи Истарафшан як голи хуб ба самар расонд. қисми дуюм чӣ хеле ки мо мехостем ва албатта хурсандем ки 2 гол задем ва ғалаба кардем. мумкин ҳисоб мо қаноатманд кардем, но бозӣ қаноатманд накард. бозӣ хеле ҷолиб гузашт ба фикри ман. фикр мекунам ки дастаи Хуҷанд аз ҷиҳати физикӣ беҳтар буд тайёр, лекин бачаҳои ман хеле бозии ҷолиб нишон доданд. фикр мекунам дар қисми аввали бозӣ мо вазъиятҳои хуб доштем, аз онҳо истифода набурдем ва дар қисми дуюм рақиб ҷолибтар бозӣ кард. барои ҳамин вазъиятҳои хуби худро истифода набурдем, барои ҳамин бой додем.